Барое ки ҳамин кӯдак ба ё ки ҷавон ба ё фарзанд ба мақсад чорта кора кардан дар кора. Якумин коре, ки бояд кунед, ҳамин фарзанда ту дигар шав, ту тарбия шав, не, худа тарбия кардан дар кор. Худа ки тарбия кардӣ, вай кӯдак нигаҳ карда, ҳамун ба аста аста, аста аста ҳавая худаш ба қабул мекунад. Ин якумин чизе, ки падару модар ин чи аст? Устози вай аст, кӯдак аст. Ҳамин шумо худа тарбия кардан дар кор. Агар ки шумо худатон, мана мисол гӯем, худатон спорт заниматься кунед, фарзандтон як рӯз на рӯз мекунад. Худатон намозхун боша, як рӯз на рӯз мекунад. Худатон китоб хунед, ваям китоб мехонад. Худатон агар ки сигареткаш бошед, ваям мекунад ҳамон кора. Ҳамин кӯдак такрор мекунад подсознательно коре, ки падару модараш мекунад, такрор мекунад. Ин якум, барои ҳамон худ сар кардан дар кора. Дуюмин коре, ки кардан дар кора, ҳамин мактабе додан дар кор кӯдаке, ки ҳамон ҷо бачаҳое бошад, ки орзу кунад, ки хонад. Ҳамон мактабе мондан дар кор, ки муҳити ҳамон мактаб, муҳит ҳамин бачаҳо бисёраш ҳаваси хондан дорад. Вай ҳамон муҳит баафтид, муҳит вай дигар мекунад. Мебинед, сеюм чи? Ин чашмаш қати диданаш дар кор. Вай ҳаракат карда, камтар, камтар, камтар пул ҷамъ карда, дунё нишон додан дар кор. Як бор, ним бор аз Тоҷикистон бароварда нишон додан. Агар ки қишлоқ ба зиндагӣ мекунӣ, шаҳр оварда нишон додан, муҳити калона нишон додан дар кор. Ва ҳамин одам, одам ба одам лозим. Одам одама дида орзу мекунад, одам одама дида мақсад пайдо мекунад. Мебинад, мегӯяд, ки манам ҳамин хел мешавам. Ман ҳаёти вай омӯхтам, Тайсона, Майкл Тайсона. Майкл Тайсон ҳамин кӯдакиш ба, ҷавон, вақте ҳамон подростковый будагиш ба, кадом мезананд ми ё кадом ба мепаронанд ми, вай мебаранд, мебаранд ҳо калоне аст ку барои ноболиғҳо, кӯдакҳои ноболиғ ҳаст, ҳамин хел турмаҳои барои кӯдакҳо, ҳамон ҷо мебаранд, мешунанд. Баъд вақте ки ҳамин ҳамон ҷо местад, вай ба ҷамъшон мекунанду кинои Муҳаммадалия нишон медиҳанд, Муҳаммадалия. Баъд аз ки кино тамом мешавад, Муҳаммадали худаш мебурод, қатиёшон суҳбат мекунад. Тайсон мегӯд, ки ман, мегӯд, ҳамон ҷо нигаҳ кардаму дидам, ки ҳамин Муҳаммадалӣ киноша дидам, ҳавас кардам, ки ман мехоҳам ҳамин хел одам бошам. Ман намехоҳам, ки кӯчагард бошам, ман намехоҳам, ки ранги бандито кӯча багардам, ман намехоҳам, ки умри ҷавоним турма багузарад. Ман ин чиз намехоҳам. Одам ба намуна дар кор. Мебинад Муҳаммадалия, мегӯяд, ки ман мехоҳам, ки ҳамин хел шавам. Вақте ки бо Муҳаммадали мебурод, гап мезанад, каллаш ба ақида чуқур қабул мешавад, ки ман ҳамин обычный одам будааст, ҳамин чемпион шудан туст, манам метавон шудан. Ана ҳамина ман мегӯям, ки Тайсон чемпион шуд ҳамун момент.